Ана дӯстои азиз, омадем бо ҳамроҳии Моҳпайкар ёро ва муаллимаи меҳрубонамон. Меҳмони мо номи ин ка муаллимамонро шунидан, ҳе гуфтан, ман мехоҳам ки махсус барои меҳмонмон ина муаллима. Албатта ки устод Қурбони Собир айни ҳол пайваст мешавад ва айрам даъват мекунем, як ҷоя мешинем, ҳаловат мебарем махсус барои меҳмонмон. Бозам омадем ина иҷо куҷо буд Баҳор Фарел 46-та як ҷоя медароем, дидан мекунем бо ҳамроҳии муаллимаи меҳрубону бо ҳамроҳии Алиҷон. Зинда бошан ака. Оқои Али, як бор дига хуш омадӣ. Ина рӯ барои ҳама ҳунарманде ки мехост, ина рӯ барои шиштем. Зинда бош, хуш омадӣ. Зинда бош, зинда бош. Зинда бош, зинда бош, зинда бош. Ин хуш омадан. Хуш омадан, хуш омадан, хуш омадан. نه نه استفاده میکنیم، هر جا چیزی باشه کوتاه میکنیم. ана дӯстони азиз, бозам Баҳор Фарелла қарор дорем бо ҳамроҳи устодо. Як барномаи хуб кардаистиян бо ҳамроҳи меҳмонамо блогери Эрон Алиҷон қати як ҷоя тамошо мекунем. Ина واقعا لذت بردیم، دل ایران شاد شد. دین در سفارت پریر روزی سر. خلاصа пурраша дар ютуб канали ҳам Али ма кам-кам барнома бо мегим, дар ютуб канали ман тамошо кунед. Худо нигаҳбонта. Моҳиҳо зинда бародарон, моҳи сухан мекунем, муаллима сухан ки моҳиро меқапан, ҷоша бирён мекунан, метавон. آه نه.